Yo, FM Production Fare Fade JS Prosione MC Dardo Tizada da Jumla Minuslar Production Tanzim Aliye Muhammed Sadeh Салом ҷонима, шинохтима ёши ка шинохти пацанера ки сухтанош да та казикай майама муошикай да та май додум ҷон ма дардод задай да ҷоном бемане кадай дунё ма рӯзе фикри та накунум ӯ рӯз барои ма рӯз нестай илтимос баргардай раҳат бин ты чо кадестай баъди иқа кори ҳаром бугу дил та нагирифт ма мурдум зинда шидум ҷома дига кас гирифт эу ҳарома бифаҳмон накуна бо оғӯше дардод задай да ҷоном намекунам фаромӯшет сухтанои мара бин мумкин дилет бисӯзад да қачоки я петух ма пиёнам ҳаррӯза бугу дил та нагирифт овози гӯшхароши ма ягон таъсирет накард иқадар мисраҳои ма вақт билада қачоқш боша э худо ёди ма дора дилша наёва ягон кас ки дӯстам надора ҳақорат карданои ма гапҳои хуби ту лов кашида будагмада дидани рӯи ту агар ашкома медидӣ мумкин дилат месӯхт дунёи ма бемаъне шидай чашмои ма шидай сир майда ки беақли ма ки тираи хелӣ кард ки забон дарозат кард ки гапгардонат кард ба чашми ма чор будаг барои як зангай ту барои як смс шинида хабарай ту намерава аёди ма дар оғӯши гарбат бидунда ханаҳои базеби ту хушбахтӣ медидум дил ма дар таи под мондӣ нашидида насиби ма ай дурун месӯхтум ай берун механдидум мада ай дарди худум фикри ту боло буд ишқ нагора ё тақдир иҷа айби ма набуд агар фаҳмам ягон кас алиш кадай ҷома хуби шайраҳам наброя буфаҳмону донам баъди чанд қаи хомӯшӣ нахонам мегум намеша чашму сиёҳу мӯи зардат да ёд меям меша бо минус баланд хонаи холӣ замет ка текст номта намегирам идофнома да дил меша крест худоё наёра ӯ рӯза ки биган дӯстат медора ман намехом ҳатто бинам чашм сиёҳ ма дубора ту бадном кади фарух аҷазир кади номи соза фарух бадам фарак шитам ки баланд брорум овоза бес нагал мара дига ма мехом равам май дунё да санги мазорам навесен киштак ма чашм сиёҳ намехома ӯра бинам дардои ӯ задай да ҷонам кандак диле да тан доштама пешрафта наметонам намехома то баргарди намебахшима дубора метарсам ай шамоле ки бо бӯи муҳкам меёра чанд қаи хирсанди дидам баробараш ғам дидам баробари ҳарак ғаме дидам боша хандидам не ӯ хиёнатам ка ё чизе гуфт накардам ҳамаи репам ҳақиқатан чизе ки дар бораш хондам ӯ фикр кард бардофтанам ма то накардам фикр чанд қадаре дӯсташ доштам результатам буда сифр хай чӣ бугум фақат мегум дардои ту задай да ҷонам кош намедидам ай ӯ рӯзаям ӯ рӯз пушаймонам наметонӣ парвоз карда парранда бепару болум наметонам иҷо рафта да ишқи ту ма зиндонам ту гуле будӣ да назм қатимати хор надошти баъде ки рафти ай барам да дили ма хор кошти мисраҳои рубоётай нависта будӣ хотира неке ба хиёнат да дили ма зади тира агар қатӣ мемондӣ репер намебудам ҳозир ту мара дӯст дошта ба ҳиссиётам кади бозӣ иқадар мисраи ту да гуфтам ҳолиам камай и ба репам буд намеша и дурунам париғамай